меҳмони ифтихории мусобиқаи шоми қаҳрамонони IBA муштари номошно Рой Джонс нимаи аввали рӯзи ҷорӣ дар маҷмӯаи варзишии шаҳраки донишҷӯёни пойтахт бо варзишкорони муассисаи варзишии рақами 9 кишвар табодули таҷриба кард. тибқи барнома Рой Джонс баъди дидан намудан аз маконҳои таърихӣ ба ин толор ҳузур овард ва аз сирри муваффақияти хеш дар дунёи бокс ба варзишгарону ҷавону навраси тоҷик гуфт. муштанони тоҷик аз охирӣ бо ин ситораи пурҷилои бокси сайёра хеле хушҳолам гардиданд. ҳузури ӯ бо ташаббуси президенти ассотсиатсияи байналмилалии бокс ва раиси федератсияи бокси тоҷикистон мумкин гардид. баъди дастфишурӣ ва акс гирифтан бо иштирокчиёни семинар, баъдан бо хоҳиши мураббиёни бокси меҳан, Рой Джонс якчанд ҳаракотро ба эшон нишон дод. бояд қайд намуд ки пеш аз шурӯъи фаъолияти касбии хеш ҳеҷ ҳаводор ва мутахассисе аз Рой Джонс чунин дастовард ва услуби хоси баромадро интизор набуд, вале баъди исбот намудан ва фатҳи хуллаҳои баландтарини бокс, ҳамагон дар пайи таҳлилу сабку услуби ин легендаи бокс мегарданд. дар рафти омӯзиш Рой Джонс ба ҳозирин фаҳмонд ки ҳама чиз аз фикрронии худи варзишгар вобаста аст ва барои ин ки муштан аз ҷанговар фарқ бикунад, варзишгар ҳамвора бояд пайи таҳлил ва баррасии риштаи бокс бигардад, он замон дар ин ҷода касбӣ хоҳад шуд. Рой Джонс зимни рақобат ба сурати воқеан боварнакарданӣ ва рефлекси гурбамонанд ва бо дасти рости хеш барои муқобила бо заработи ҳариф истифода менамуд. аслиҳаи махфии Джонс ин дасти чапи ӯ буд. аввалан ӯро аз зарбаҳои нохушоянд ба бадан муҳофизат мекарданд ва сониян зарбаҳои худи ӯ мезадаро душворхон мегардониданд. ҳамаи он суханҳое ки дар боло гуфта шуд, бештари иштирокчиёни ин мастер-класс ба хубӣ медонистанд ва аз Рой Джонс рӯнамоии сирҳои дигари муваффақияташро пурсон мешуданд. роҳбарони федератсия нақша доранд ки дар солҳои оянда бо баргузор намудани мусобиқоти бошукӯҳ ва даъвати абарситораҳои варзиши ҷаҳон барои баланд бардоштани нафузи варзиш ва тарзи ҳаёти солим дар кишвар таъсири мусбӣ бирасонанд.